Ассалому алайкум дӯстои азиз, тамошобинон ва касаи хушомадед ба канал. Имрӯз 20 декабр бардораи азиз граниса омадем, гранисаи Қазоқистон. Бардорое ки документ надоред, мақсади гап документотонро соз кунед ки вазъият камтар бисад гапо безевай новогодни мегӯянд чӣ мегӯянд короче. Ҳамара касое ки документ надорад мақсад дами адел овардагианд, чиқаре ки меовард аделда пеши аделдаан штрафка да баъд сар додесам. Мақсад ё депорт мекунанд ёки ё штраф азмин мекунанд ва сар метаҳанд бародаро. Ҳозир 2 нафари моро овардагианд, ҳамин дурунан документошу мақсад камтар безеба жда дорем ки бубурен чӣ гап мешавад. Мақсад гуфтанд ки штрафтон мекунем. Вазъият безебае. Мақсад ки дар ҳар як паҳро дар як гаия ёки сагай маҳн мекунад, мепурсад документҳои ҳар яктата проверка мекунад, баъд мегзаронад. Хай дальше бонем гап чӣ гап мешавад. Ҳозир дар границаи Қазоқистонем ку мегзарем итарафу тараф бо дальше ба навор мегирем. Мирем 2 нафар. Агар имрӯз нагзарем документҳои мо ҳам тамом мешавад. Чӣ гуфтанӣ Саид?